ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. аз суханҳои қабеҳ то сурудҳое ки қалби одамро метавонад дигаргун созад, шахсе ки бо қувваи худ тавонист номи худро дар байни омма монад. Шарипов Шаҳбоз Абдусаломович 18 январи соли 1991 дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон ба дунё омадааст. дар солҳои мактабхонӣ хеле ҷавони душвор будааст, ки ҳатто аз сабаби шӯхияш аз синфи ноҳияш ӯро аз мактаби 37 хориҷ карданд. аввалин қадамҳои худро дар реп баъди гӯш кардани репсароёни тоҷик бо суханҳои наход вайтонаду манне оғоз кардааст. худаш бошад чунин мегӯяд: якум қадами ман дар реп чунин сурат гирифт. матни трекро навишта ба назди як репер аз гурӯҳи Westside рафтам. ӯ маро бо хандаву мазоқ пешвоз гирифт, лекин ҳамин кор сабаб шуду ки маро алам фаро гираду худам корамро давом диҳам. якум репtaронам бо номи Духтарак Ҷумон буд, ки дар хонаи Беҳзод сабт намуда будам. айни ҳол сару кор танҳо бо лирика дорам. шояд дар ин мақом то охир монам. ман тавонистам бо меҳнати худ ба дили мухлисон ҷой гирам. дар ҳар як кунҷи Тоҷикистон шояд як нафари ҳам бошад маро мешиносад, гуфт Шунемсӣ. нигоҳ карда чашмошта гуфтам оби дарё мера маро ки дар ёди ман ҳастанаи ҳамсояҳо бо даре поша қорат карда бача бешарм ҳаёт. аз соли 2011 то 2014 иштирокчӣ ҷадидон мебошад. мақсадаш репро дар ҷои баланд бардоштан. репҳои Шунемсӣ дар бораи ошиқӣ, модар, падар ва ғайраҳо мебошад. Шунемсӣ саҳнаи репро ҳамчун саҳнаи театр медонаду худро бошад ҳунарманди ин саҳна ва бо нақшаҳои гуногун рӯи саҳна меояд. дар ояндаи наздик нақшаҳои зиёд дорад. бародарон ва хоҳарони азиз, бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. мо кӯшиш мекунем ки видеоҳои шавқовар ва муфидро пешкаш кунем. ба канали мо ҳатман обуна шавед ва лайк паш карданро аз ёд набароред. ки калони қабхоне буд ки ман ғалтидамуда орзуи ҳозираи кош бо бишам кӯдак барои ки кӯдакида сечи дар коре тамом шиками серҷои хов аллаи очаҷон ай сад як қисми азоби ту падар мада нарасида ҳаёт шум шида назар ки ман мерафтум мактаб ба ҷои сумка салафан маълима ҳар рӯз хезонда мепурсид пули фонда.